салому дуруди бепоён мегӯем ба кулли он нафароне ки дӯстдори шеъру калом ҳастанд ва ҳамаи мо шумо медонем ки тӯли чанд рӯзи охир аст озмуни навбатие дар саҳифаи иҷтимоии фейсбук дар мавриди зодрӯзи устоди зиндаёд бозор собир дар ҷараён аст ва банда низ хоҳиши ширкат варзидан дар ин озмунро кардам ва мавзӯе ки ман интихоб намудам дар васфи душанбешаҳр аст. чидам гули садбарг зи гулзори душанбе, бурдам зидари хонаи дилдори душанбе. гуфтам ки дар ин ҳар варақи ғунча ниҳон аст, рози ману рози туву асрори душанбе. бар ҳар тарафе менигарам, менигарад гарм, аз ҳар тарафе чашми сафедори душанбе. чун риштаи дил, риштаи ҷон, риштаи умр аст, дар гардани ман риштаи тӯмори душанбе. дар сина ба ҷои дили ман ҷунбаду ҷунбад, умре ҳама гаҳвораи гулзори душанбе. маҳтоб авезон ба сари шохи чанораш, фонуси шаби шоири бедори душанбе.